Ассалому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводории канал. Имрӯз 9 август 2023. Имрӯзҳо бошад рубл русӣ баробар аст ба 113 сомонӣ. Ҳоло бошад қарор дорем дар бозори чоршанбе бозор, ки молбозори якум участка. Ҳоло аз нарху навоҳои бозор барои шумо дида мекунем, ки бибинем имрӯзҳо дар бозор нарху наво чӣ андоза бошад. Дӯсто, рафтем хай. Ва инчунин мо ҳам бинандаҳо, ҳам тамоми мардуми масҷид ба ғами ба ғамзади ва Кӯлоб шарик ҳастем. Дӯсто, он 6 августе ки шуда садамае гузашт, ҳамдардии худамонро ба онҳо баён мекунем, ки илм сабри ҷамил бар зиндагон ва бар гузаштагоншон раҳмату мағфират кунад Худованд. Ҳоло мерем алайҳи шумо навор меем, бибинем имсол бозор чӣ нарху наво бошад. Дӯсто, охир бозор 21 аст, 21 000 сомон. Низам аз ҳама гови калонтарини бозор ҳамин бошад. 18 500 сомонӣ ки 18 500 сомонӣ. Ана Фармонқурғон расид, овозашам биромад. Ин чанд? 6000 кард, 8000 сомон гарасид боқии Фармонқурғона. Бозоронда говуш бисёр. Боқи акои Холмирзо 12 000-аш кард, 12 000 сомон. 6000 сомон. 9000 сомон. Сафед 13 000, 13 000. Боқӣ калон 21 500. Ҳама нарх 21 500. 8200 савдо нашуда, 8200 саршавиш. Минам 7000 меям, 7 500 савдо шуда бошад. Ду бохара бозор 19,5 кард, ҳарчи 19,5 кардям. Хай, мумкин 20, 21 мумкин бурам. Инаме ҳамин ғуноҷина ҳашти кардям, ба фикрам 8000 сир. Читае шумо? Ма қариб. Чанд шуди, ҳоҷо? Хабардор нестед? Соҳибаш нест. Инта бо додо хурсандшам, вашам гови калон фурӯхсода гуфта. Ҳатто қой, чанд шуд? 17.5 تاش کردیم. 17.5 تا نداده. 10 لیتر وفکه اون بازار گذشته همین آورد داده. چشم مونده. بیشوخه. گوجوشی نمیزنه از شوخش خطی. بر جوره میداد. بر جوره امیده؟ نه جوره امیده پول انگله دیگه این همش. ها؟ گوه بزه بوم دیانه؟ کسی خریدار باشه رقم تلفن چند؟ گم زدم یعنی گوه باشه بچه 7 ماه بغوز با پلوس بچهش 12 11 سه 4 لیتر شیر داشته. دویم زایشه دویم زایشه دویم زایشه شده. رقم تلفن نمیمونه نه خلاصه. من اصلا گیرم همین شما بسیار میپرسید که همین رقم تلفن‌هاشون هم منطقه یکم نه اونقدر رقم تلفن میمونه، چون که میدونن گوه بزیب تیز میبرن رقم نمیمونه. 8150 سومون سودا شد. ناجین قصر کم 12.5 هزار 10 لیتر شیر داد. بچهش نه چرنی پیاز 5 ماه بوس 7000 سومون کرد. تقریبا پنجم زایش است در شکمش پنجم ماه 5 ماه بوس بوده است. 10 لیتر شیر 12000. رقم تلفن نمیمونه. رقم تلفن 92 933 68 33 68 33 میتونه زنگ زنید. گوه بسید چندم زایشه؟ پنجم زایش بوده. ششم ده اشکمش. بچه 10600 سومونی 6 لیتر شیر داشته. همینه بچه‌ش بچه هم خیلی برابر خودش میده. 10600 سومونی. رقم تلفن میمونه؟ نمیمونه رقم تلفن. یعنی گوی زرد شیرش داره میاد. گوی زرد شیرش داره 10000 سومون 10 لیتر شیر. بچهش موده بچهش موده بوده نمیشه دیده همین طرفه. اونم بچهش پنجم زایش بوده. رقم تلفن 942 79 35 میتونه زنگ زنید خریداری کنید. Pauza, reclame pauza. Olha boina. گوی بزیب زردم باشد که بزیب 13000 سومون. بچهش گوی نره بس راز بچهش موده بچهش موده سیم زایشه دویم زایش 13000 ندادیان شیرش 6 لیتر شب سارش پلوس بچهش 6 لیتر نه 92 907 79 11 میتونید زنگ زنید. Имо ватсапам дора. Ой, базе айбаш нест, айбаш нест. Бас чӣ мефурӯшед? Ту хел айбаш набуд. 13,000 бун надодем. Ҳамин бачаш. 10,300 сомон гови зард. Ради говои зард. 5-6 литр шир дошт. Бачаш мурда. معلم رقم تلفن میمونه. رقم تلفن میمونه. 92 627 628 98 93. میتونه زنگ بزنید. میتونه زنگ بزنید. 68 4 ماه بغض بوده. کی زنگیر بوده؟ خداوند وقتش دیا. 68 کرده. 4 ماه بغض. 48 غنوجین الله خانم. 4800. چند شدی بخچه؟ 76 7600 سامانی بخچه. بخچه از سه میچسکم؟ 98 از آخر باشه. این غناجی چند شه؟ 4.5. نه 200 یعنی 4.5 نه 200 یعنی این نشالی و نرخ نوش سرشویش. خودی حکیم مرزانی چند برو مادی خدا خواه؟ 63 63 7.5 هزار سوم بخشه. بابی پاییده هم ده. بابی سری باب شم واسه چند رقمو؟ 942 06 942 06 60. میتونید زنگ زنید. و غیر از این بابای بسیار دارن یکو هم خیلی بزیب بزیب هم غناجین شو بقچه بزیب دارن. این بقچه فسان 6.5 هزار سومان است. زیب زیب 6.5 هزار سومان. شما من دو غناجین اینه 6,000 کسه من اینش 11,000 من 11,000 سومان. چند تلفن؟ چند؟ 92 758 58 38 37. دو تا غناجین اینش 42 اینش 43 سوم 4300 سوم. حاجی با خشل قفیله چند شد؟ چون اصلا اینطور نیست. 5600 سومانی من با خشل گوره 5600. 300 بخشی فسانی. چند ماهه؟ 6 ماهه. این برزال باشه خوری گشته. هر دمی قناجین 86 کرده. دیگه Андар як дигар ма. Ғуноҷи чанд шуд ҳоҷӣ? 29. 100 кам 3000 сомон. 200 кам 3000 ғуноҷинча. 200 кам 3000 сомон. Ду та ғуноҷини 4.5 карданд. Ҳар ду 4.5 ҳазорӣ. Чил як ҳастам бухачара. Чанд рақам? Рақам чанд? Рақам телефон. Има? 112 112 02 02 22 22 48 48 метавонед занг занед. Бо ҳай хеле бисёр ая метавонед харидорӣ кунед. Чу 3600 кардам. Ҳисоби зебогиш ва зоташ ба зеб будам 3600 накард. Ҳамин размер ҳамино ҳозир дидед 200 кам 3000 ам хеле буд. Не ки ҳисоби зебогиаш зоташ ба сар қимат 3600. Инам ранги вай ба зеб буда дӯстон. Ина 73 карсодиан 200 асои. Онҷа қисра. Қиср буда. 73 ба 200. Намдаш аст. На уча бача 10000 сомон учаш кал буда бача шо. Бачаш нара 10000 6 литр шир дошт. Шкори базе 27 3000 сомони ки фурӯхта. Ҳамина фурӯхта 3000. 3000 сомон фурӯхта, иноша 27 қараз кардам. Ҳамаш пойдагӣ базе ба ман. Боз дигар қушқораи фасон ҳеч ки зур ай нарисода нарх кунад. Худо касбу кори деҳқон баракатият, хело пойдагӣ нағз будам. Тақрибан як 10 та аям. Чанд? 774 00 774 00 12. Кисе харидора воқеан қушқораи фасона нигоҳ кунед. Имо WhatsApp доред, а? Фақат рақами телефон? Фақат телефони ки. 10 та ҳаянда. Ин боқачин шумо? Чуқур барор ҳазорӣ кард. اگر مملکت من 20 روزه ها 3180 روزه ها 3600 میتن چک شد. خیلی نکنید که 3100 сомон ошибача. Бачаш нар. Бо арзон мешуда. Ино шине шума? Ишхам якта. Чаро кам оварде? Бозор вақти олам 3 харидор. Чанд рақам? Мекунем аз. Не рақам. Рақами телефон. 631 83 31. Метавонед занг занед. Гӯсфандаи фардию солуқу тамоми намуди гӯсфандҳо ҳастанд дар меакун. Бо нархи дастра метавонед харидорӣ кунед. Ин чанд шуд ҳоҷӣ? 2300 модаҳа, 2300 туғли, туғли буда 2300 сомон. Чанд кардам? 1300 сомонӣ солухона. Неш не шумо нестан? 1300 сомонӣ харидем. Се тара. 37 карем, 1000 2000 2000 ама? 1000 сомон. Солуқ анамаш. 1350 сомон. Чикор буда? Чикори ахтамана 21 2100 сомон. Чанд шуда? 1200 сомонӣ. Чорта? 10 та. 1200 дар якдигара. Рақами телефон мемонӣ? Рақами телефон мемонӣ? 750 750 67 06. Метавонед занг занед. Чикор барои харидорӣ. Савдогараш ин бача буда. Қатиба. 3300 сомон. Чанд шуда ино? 16. Я 16 1600 сомон. 1600 сомон. Қишқоро ҳамаша 2000 чӣ кардам? 2000 маводо кисе харидор боша рақам 755 51 41 метавонед занг бизанед. Хайнаш думбаш дил борӣ шуда. Қишқобарро 28 кардем. Ин боқи калон як сар буд 21 ҳозир 23 200 дорам. Замин такун такун дорам. 23 200 200 روزه. 23 200 سوداش. این چند کیلو بوده؟ دوستا باقی سربلند خانواد باشه. ما را هم کوتاه کردیم که میریم دوستا.